салом алейкум дӯстони азиз, салом ба тамоми касое ки дар шаҳри Россия қарор доранд, яъне Москвада бисёртар хубтар мешавад. Ана бародарои азиз, як чӣ бигӯм, як пешниҳоди хуб шуд, ман радкас карда натонистум. дӯстои азиз, ҳама каса меоем тарафи метро Медведкова. ай метро Медведкова меброем, мисол переходи Ашан мегӯянд, любой кас медона ё ки любой машина, ё ки касое ки намедонанд, не адрес ма дар инҷа менависем, ҳаминҷа точ нишад. амира дар такси менависи ё ки автобусо меоянд, любой хел метони биёи. бародарои азиз, инҷа магазини ҳастай ай тоҷикои чизои мусулмониай. барои бародарое ки мисол агар ки наметавонанд омада ҳастай, дастафка ҳамин номерошонро занг бизанед, иншоалло меранд дастафкаша мекунанд бо нархи дастрас. ай номи канали мо гап занем, бо бисёр хубтар мешавад, арзонтар мешавад. ана ман чиро нишон метавонам, ҳама чиро нишон додам. шумо духиҳои хуб дар кора, мисол духӣ ёфта метиҳанд, ҷойнамоз дар кора, ҷойнамоз ёфта метиҳанд. ана ягон намуз зодрӯзо ҳастай, мисол мехоҳед ягон чизи хуб, мисол хурсанд мешаваги падаркаҳо ҳастай, ҳама чи ҳастай, ман ҳамаша нишон метавонам. ана ҳама чи беҳтараш китобои Қуръон ҳастай. ҳама намуди переводаш ҳастай, хоҳед тоҷикиш ҳастай, хоҳед русиш ҳастай, хоҳед любой забони переводаш ҳастай, метавонед дастрас кунед. бародарои азиз, ана ай ҳама падаркаи хуб дар тоёи чӣ мегӯянд, плакатҳои ё рамкҳои калон калон чизои мусулмонӣ нависагиай, ай ҳама беҳтарин чиз мебаред, ягон тӯй ё ки зодрӯз хурсанд мешавад. биё ака пештар биё. инҷа ҳастай, мисол барои китоб мемондагӣ чизо ҳастай, ё ки соатҳо ҳастай. иам бисёр чизи хуб, китоби Қуръон мехондагӣ касода дафъ дора, ё ки ҳастай инҷа коробкаҳо барои мисол ранги хонаи Каъба, хонаи Худо ҳастай. инаи китобои Қуръон ҳама намуди переводаш ҳастай. инаи бисмиллоҳи раҳмони раҳим переводи озиядақа чанд намуд переводча дора. мо ози шумо дар як бор нишон метем. ана бисмиллоҳи раҳмони раҳим мекушоем. ина например ай байниш мекушоем. дӯстои азиз, инҷа арабиш ҳастай, инҷа тоҷикиш ҳастай, инҷа арабиш ҳастай, инҷа тоҷикӣ, ҳама намудаш ҳастай ба нархи дастрас. ана ай ҳама чи хубуш кадоман ки ҳамаш ё перевод дора, перевод надоштагиёш ҳам ҳастай. ана ба бародарои азиз, ай ҳама чи беҳтаринаш чи ай 5 каси аввал да 5 каси аввале ки ҳаминҷа меян як китоби Қуръон падарка мекунад. ай номи канали ма гап мезанем, мегӯяд ай канали Тоҷиддин таҷик омадам, 5 китоби Қуръон яктаи падарка мекунам. мисол ма гап задагим барои касое ки фақат ай канали ма меянд, 5 та падарка мекунанд. ана ба касое ки камтар, мисол аяму нормае ки ё дорам бисёртар харид мекунӣ, яъне бисёртар мегири ягон чи, бо насиб кунад худо хоҳад чи ягон ҷои намоз падаркатон мекунад, ё ягон падарка аги ҳамин чизе дилтон мекашад, иншоалло падарка мекунанд. иам ай номи канали мо гап мезанам. дӯстои азиз, ин инҷаи ҳастай, бо инаи намуди наборо ҳастай, дурнушта китоби Қуръон, тасбеҳ ҳастай, ягон намуди духӣ, бо мисвок ҳастай, бо унау ана ҷои намоз ҳастай. иам бисёр барои зодрӯзо аҷоиб мешавад. мебари ира метеҳи ба нархи дастрасай, ҳам ӯ хурсанд мешавад, ҳам шумо мисол дар байни мардум камтарак фарқият мекунед ки чизи хуб падар кардед. бародарои азиз, як бори дига гап мезанатонам, адрес, номерои телефон, занг бизанед, бо нархи дастрас ай канали мо гап занед. ин тамом неста, ин охир неста, ҳастай бо барои хонумое ки мисол дар шаҳри Москва қарор доранд, мехоҳанд либосҳои маҳкам пӯшанд, яъне сатрдор ё ки платья мегӯянд, чӣ мегӯянд, дароз. вале рафтем ва адресам нишон метем, рафтем ка мерем. дӯстои азиз, ана чӣ хеле ки ҳоли ма дар он авор гуфтум барои хонумое ки дар Москва қарор доранд. ана просто ана ин номеро менависӣ ё ки занг мезанӣ, размер тага мезанӣ, агар ки наметавонӣ омада дастафка мекунанд, бо нархи арзон дастрас любой ҷо мебаранд, ҳам любой ҷои Москва дастафка мекунанд, ё ки худут биёй бо беҳтар мешавад, любой намудча ба ҳамун мисол размери хута ба дили хута мегирӣ, рӯи мол дар кора, платьяи дароз дар кора, ё ки либосҳои на зимистонам дар ҷай ҳаст, ҳама намудча дора, любой чи, ё ки наи сатро дар кора, тона ина сатроро як бор нишон карда, сатр дар кора, ҳама намудча ёфта метаванд, ҷои намозо ҳастай. инаи намуди бо платокои ҳам сатра ака беҳтарин аҷоиба, бо нархи дастрас. барои бародарое ки инҷа ҳастанд, либосҳои аҷоиб мисол чиста ҳами ҳозиразамона дар мод меяд, ё ки барои намозхонӣ ҳастай, инаи намуди чиё аҷоиб беҳтари барои бародарое, ҳама намудша ҳастай.
میتونید دوستای عزیز زنگ بزنید یا که خودتون بیاید ای پیش بینید مثال گپای ما باور کی ندارید انا آدرس های مدویدکو یا بوریگه میگم میبروی پری خودی اشانگو لیوبای کس میدونه یا که این همین آدرس در تاکسی بنویس رو همینجا میاد یا که اتوبوس که لیوبای خیلی میتونی بیا اینجا انا با اینا می کانال ما گاو زنید انا ما کارو میتونیم کسی ای کانال تاجیک فیو که اینا میتوجدین گاو میزنه ارزانتر میشود با یگون چی پدر کم میشود اگر بیشتر بگیرید اگه با چون به کانال ما اگر بیشتر بگیرید پدر کم میکنن یک کانال ما گاو زنید ارزانتر میشه با پدر کم میشه شما در بهتر اجایب میشه دوستان عزیز برادرای ما یک بار دیگه ای همون جایی که حاضر برو اومدیم 5-6 قدم ایست میشه هم طرف میویجه میدروی برادر درمونه میدروی اکا سعودو که ایستای با صحبت خوب خرسندونه چق میکنیم بهترین معقول میشواتونه اگر که معقول نشد بیارید وزارت پولتونه دنگیتون میگم پولتونه گردونده میکن همه چجوری میشه بدلی پور همه چیش باورینوک اگر که نوباوری که میشد ما اینجا نمیامدم خوبم در همین تیش قرار دارم همه کسی مییم ولی من میگم چی میگیرم همینجا میریم بخی در امان خدا باشید برادرای من نمرهشون ادرسشون مترو مدیدکو و پری خودی اشان همه تون اجداد میکنیم